рӯз бахайр дӯстони азиз. Рости гап рӯзҳои ахир ба суханҳое ки бовар кунем ба ки не. худи ман ҳам намедонам. Яке мегӯяд дар Тоҷикистон вирус омадааст, дигаре мегӯяд ҳоло ба қайд гирифта нашудааст. мо ҳама каса умед дорем ки ба ватани мо набошад ин вирус ва пайдо нашавад. Ҳама каса дуогӯён ҳастем ва ин вазифаи ман мебошад ки хабарҳоро баҳри шумо расонидан. имрӯз боз як хабар баромад дар сомонаҳои ахборот ки ҳоло бошад пешкаши шумо мегардонам ва боз мегӯям. ин хабарҳо аз сомонаҳои аслии ахбороти Тоҷикистон гирифта шудааст. Раҳматилло Зоиров гуфт, Тоҷикистон давраи саввуми сирояти коронавирусро аз сар мегузаронад. Раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон Раҳматилло Зоиров изҳор дошт, ки коронавирус кайҳост ба Тоҷикистон омадааст ва ҳоло кишвар марҳалаи саввуми сироятбинии худро паси сар мекунад. Дар як баёния дар шабакаи иҷтимоии Facebook Раҳматилло Зоиров мегӯяд, вируси корона ҳанӯз дар моҳи январ ба воситаи тоҷироне ки ба Чин сафар карда буданд вориди Тоҷикистон гашт ва аз онҳо ба афроде гузашт, ки бо ин соҳибкорон дар тамос буданд. беморӣ ба андозаи кофӣ оммавӣ гашта буд, аммо танҳо аз як намуди вирус яъне чинӣ, навиштааст раҳбари ҳизби социал-демократии Тоҷикистон ва афзудааст. мавҷудияти танҳо як намуди вирус омезишу шӯриши он уфун ё эпидемияро ба миён намеорад. агар ба Тоҷикистон 2 ё 3 намуди вируси корона ворид мегашт ва онҳо дар фазои иҷтимоии Тоҷикистон ба ҳам бармехӯрданд, мутатсия ё шӯриши он сар зада эпидемия ё уфун овоз мегирифт, чуноне ки дар дигар кишварҳо шуд, мегӯяд раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон. Ба ақидаи Раҳматилло Зоиров, марҳалаи дуввуми вуруди вируси корона ба Тоҷикистон ҳангоми бозгашти зоирон аз сафари ҳаҷ ба вуқӯъ пайваст. ҳарчанд онҳо таҳти карантина қарор ёфтанд, бархе ҳам бо роҳи хешутаборӣ ё ришват берун омаданд ва дигаронро сироят карданд. ба ин сироят тавре ки Зоиров меафзояд, онҳое ки низ мусоидат карданд ки аз кишварҳои дигар омаданд ва тавонистанд худро аз карантина раҳо кунанд. беморӣ шакли хос надорад ва бо илтиҳоби шуш ё пневмония ва сирояти гурдаҳо ва ғайра аз худ хабар медиҳад. раҳбари ҳизби социал-демократии Тоҷикистон мегӯяд, кишвар ҳоло давраи севуми сирояти коронавирусро аз сар мегузаронад ва моро ба андозаи зиёд ин наҷот медиҳад, ки аксарияти аҳолӣ аз расонаҳои ахборӣ маълумоти заруриро дастрас намуда, чораҳои пешгирикунанда ва эҳтиётро ба роҳ мондаанд. эътироф карда нашудани мавҷудияти коронавирусро дар Тоҷикистон Раҳматилло Зоиров ба ҳимояти духтурон аз мавқеъгирии президент Эмомалӣ Раҳмон бастагӣ медиҳад ва онро муносибати ғайрикасбӣ ва шабкорӣ меномад. вай пешниҳод мекунад, ки ба зудтарин фурсат карантини сартосарӣ эълон ва барои ин ҳамаи имконият ва маблағҳо сафарбар карда шаванд. мақомоти Тоҷикистон то ҳоло исрор меарзад, ки вируси корона ба ин кишвар нарасидааст ва набояд аз гирифторони илтиҳоби шуш ва фавти онҳо, ки мисли солҳои пешина аст, ғавҳо ва воҳима дуруст кард. намояндаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ Галина Перфилевна низ аз ин изҳороти мақомоти давлати Тоҷикистон пуштибонӣ кардааст. хуб дӯстон, чӣ гуне ки шунидед, ҳама ҳар гуна фикр дорад, лекин то ҳол дар Тоҷикистон коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. инро аз хотир набароред, вале худро эҳтиёт намуда ба берунҳо набароед ва дар хонаи худ бимонед дӯстон. хайр, то барномаҳои дигар ба канал обуна шавед ва чӣ хабарҳое шуд, якумин шуда баҳри шумо пешкаш мекунем.